салом мухлисони азиз, ҳаводорон, дӯстдорон, ба ҳар яки шумо салом арз мекунам. дар ин моҳи муборак, дар ин моҳи шарифи рамазон худованд аз ҳама гуна балову офату бемориҳо эмин нигоҳ дорад. ростӣ мо имрӯз бисёр хушҳол аз он ҳастем ки як нафар ҷигарбанди бародари азизи мо, як нафар дӯстру як суруш рӯзи зодрӯз доранд. ман сурушҷони азизро бо зодрӯзаш муборакбод мегӯям. барояш даврони беғаши кӯдакӣ, умри бардавом, тани солим таманно дорам. худо кунад ки соҳиби орзуву ниятҳои падару модар бигардад. ва гуфтанӣ ҳастам ки муборак рӯзи мавлуди шумо бод, нигаҳдори шумо доим худо бод, тамоми шодии олам ҳамеша шарики зиндагони шумо бод. шумо 100 соли дигар зинда бошед, чу хуршеди фалак тобанда бошед. миёни дӯстони беҳтар аз ҷон ҳамеша бо лаби пурханда бошед. зодрӯзат муборак ҷияни азиз. гуфтанӣ ҳастам ки хуршедсифат басо ҷаҳонгир шавӣ, 100 сола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ. ва орзуи ниҳоии ман он аст ки ман мехоҳам рӯзе домод шавӣ, дар тӯи домодият хурсандӣ кунем, шодӣ кунем ва бо як арӯси зебо вориди хонаи падар бигардиву дар базми ҷамшедият ҳамҷоя дар хидмат бошем. сарбаландӣ, умрдарозӣ ва ҳама хушиҳои зиндагӣ насибат бошад сурӯҷони азиз. ва зодрӯзи туро ба падару модарат, ба ҳамаи пайвандонат муборакбод мегӯям. худованд нигаҳбонат бошад, умри дарози пурбаракот насибат гардад. бори дигар мавлудат муборак.